додгоҳи шаҳри Хорух 7 сокини ҷамоати деҳотӣ аз гуломи ноҳияи Ванҷро бо ҷурми ифротгароӣ ба муҳлатҳои мухталиф аз озодӣ маҳрум кард. дар байни онҳо 3 нафар хонандаи мактаби миёнаи маҳаллӣ низ ҳастанд. бино ба иттилои радиои Озодӣ бо такя ба як манбаъ, дар додгоҳи шаҳри Хорух ҳукм дар бораи сокинони Язгулом дар охири моҳи декабри соли 2021 содир шудааст. 4 нафари калонсол, 6 солӣ ва 3 нафар ноболиғ ки ҳар яки онҳо 1.5 солӣ зиндонӣ шуданд, гуфт манбаъ. номҳои ҳамагии 4 маҳкумшуда маълум аст. онҳо Асо Шайхов, Лоиқ Одинаев, Ҳотам Шуков ва Ҷаббор Гандумов мебошанд. сокинони Язгулом чӣ ҷиноят содир карданд, аз ҷониби мақомот то ҳол маълумот дода нашудааст. яке аз сокинони маҳаллӣ бо шарти ифшо нашудани номаш ба хабарнигорон гуфтааст, ки ҷинояти онҳо ин буд, ки бо садои Аллоҳу акбар такбир гуфтанд. волидайни маҳкумшудагон мегӯянд, ки фарзандонашон намозгузоранд, аммо онҳо ба ифротгароӣ ҳеҷ рабте надоранд. қобили зикр аст, ки чунин усулҳои сохтакории парвандаҳои ҷиноӣ аз ҷониби мақомоти қудратии Тоҷикистон солҳои зиёд таҷриба карда мешавад, ки ин барои эҷоди зоҳирии мубориза бо ба истилоҳ ифротгароиву терроризм ва барои ҳисоботдиҳӣ сурат мегирад. моро мезананд, мекушанд, моро ришумона метрошанд маҷбурӣ. блогери маъруфи тоҷик зодаи ноҳияи Ванҷ Абдураҳмон 09 ин вазъро ба хабарҳо чунин шарҳ дод. ин хабар воқеият дорад, ки барои Аллоҳу акбар гуфтан 6 ҷавони Язгуломиро бурда зиндонӣ карданд. ҳар як мусалмони Осиёи Миёна ва ҳар як мусалмони дунё бояд бидонад, ки дар давлате 98% миллат мусалмон мебошанд ва давлат давлати мусалмоннишин мебошад, пас давлатдорони ин миллат ва ин кишвар сиёсати исломситезира пешгирӣ кардаанд. барои Аллоҳу акбар гуфта бурда 6 солӣ зиндон мекунанд. мо дида будем, ки соли гузашта футболбозони Лигаи Олии Тоҷикистона Равшани Кулоб барои дар стадион намоз хондан онҳоро бурда ба ҷавобгарӣ кашида буданд. мо дидастем, ки дар Тоҷикистон барои риш мондан бурда ҷавононро зиндонӣ мекунанд. ҷавононро маҷбурӣ ришашанро метарошанд. ҷавононро ҷарима мекунанд. барои ҳиҷоб доштан занҳову духтарони мусалмонҳои Тоҷикистонро боз ҳам ҷарима мекунанд ва боз ҳам ин гуна инсонҳоро дар листҳои 250 мусалмони дунё ё ин ки 500 мусалмони дунё ҷой мегузоранд. пас ҳар як мусалмони Осиёи Миёна хусусан бояд аз ин хабарҳо огоҳ бошад, ки мутаассифона дар давлате ки 98% мусалмон мебошад бо номи Тоҷикистон барои Аллоҳу акбар гуфтан зиндонӣ мекунанд, барои намоз хондан дар ҷои ҷамъиятӣ ба ҷавобгарӣ кашида мешавӣ, барои риш доштан зиндонӣ мешавӣ ва боз ҳам барои ҳиҷоб доштан ҷаримабандӣ карда мешавӣ. мусалмонҳои Тоҷикистон бошем, дар алайҳи ин амалҳои зидди қонунӣ ва зидди инсонӣ ростои сода ва чӣ қадаре ки имкон дорем мубориза бурда истодаем. ва аз тамоми мусалмонҳое ки моро мешунаванд хоҳиш мекунем дар ҳаққи мусалмонҳои Тоҷикистон ва дар ҳаққи мусалмонҳои тамоми дунё дуо бикунед. аллоҳ субҳанаҳу ва таъала ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад. амин.